ба фикри шумо ашки Фарзона ба хотири шикасти бахти худ буд ё пайванди ишқи шумо ӯро гирён дуровард? Чун шумо ва Сурайё Қосимова дар як вақт, яъне дар як ҳафта арӯз шуден. گوش که من کار ندارم نمی بخلاش که خاطر از دست سرد میزنم اوفیزه گوش که هم خیلی گفته بچم گفت ای کجا اومده سی بوی مردکا داری دستی مرا بگیر تا برنامت ببر این جانی خسته رو تنها نمان دیگر. این جانی خسته رو. خواستگارانی شما از موی سرطان زیاد بودند. چرا مخصوص امید رو انتخاب نمودید؟ راست است که مطلوبه رحیمова با شوهرش زندگی نمیکنه. آه تو را آهی دلی من میگیرد، تو را آهی دلی من میگیرد. من نمیدونم تو نمیولی مده بعدی خطوبه و خوجه و نمی چواندازم میگوی امی عطره بار خودش من خیلی پس پس میزند و میارد امی طوری سری من عطری مردانه میریزم خیلی میزنن من میخوام تو بوی مکنی доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани риш ва мӯйсар ва протеини бца зиёд кардани вазни бадан дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба тамоми шаҳрҳои русия. дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. бо арзу салом ва эҳтироми хоса ҳузури якояки шумо тамошобини азизи канали Меҳробпурро, банда Рустам Азимӣ ҳастам бо барномаи ҷадиди рӯбарӯ бо ситора. Меҳмони навбатии мо як гул духтари бисёр ҳам хушсадо, оне ки ҳамагон дӯсташ медорем. ин ҳам бошад Матлуба Раҳимова. хуш омадед Матлуба бону ба студияи Меҳробпурро. саломат бошен. манам салом арз мекунам барои бинандаҳои барномаи рӯбарӯ бо ситора ва махсусан барои подписчикони канали Меҳробпурро ва иншалло ки сафи тамошобинҳо дар ин барнома зиёд мешаванд ва манам рости гап ин қадар даъватҳо зиёд буданд баъд аз ҷашни арӯсиям ва фақат ман даъвати акои Орзу Исоевро пазируфтам ки ман ҳамчун фарзанди падар рости натонистам ки даъвати он касро рад кунам ва ин дуюмин нафар шумо ҳастед ки аз миёни ҳамин қадар ба қавли блогерҳову рӯзноманигорову ин қадар барномаҳо омадан ин шумо дуюмин нафар ҳастед ки ман даъвати шуморо қабул кардам. Матлуба бону шумо медонед ки даъвати шуморо накам аз 20 рӯз боз тамошобинон интизор ҳастанд ва бисёр хоҳишу дархост намуданд дар таги шаҳрҳои ҳамин видеоҳо ки Матлубаро даъват созед ва ба чанд суоли мо он кас худашон посух гӯянд. ана имрӯз мебинем хушбахтона ки Матлуба бону сухану даъвати моро рад накарданд ва бо тамошобин рӯбарӯ ҳастанд. хуб ман даъвати ягон нафар аз мухлисонамро рад накардам. намедонистам рости ки қадар зиёд аз ман даъват карданд. ҳаводорони шумо хело ҳам зиёд ҳастанд. шумо гуфтед чанд бор ва рости фурсат нашуд чун гири корҳои наврӯзу рӯзи модарон будем ва хулас боз давраи охири соли таҳсилам шурӯъ шудааст дар донишкадаи фарҳанг ва санъат. аз ҳамин хотир ман хеле рости серкорам. аз ҳамин сабаб натонистам барвақттар ба барномаи шумо биям. чаро як бор намегӯед ки аз на намемонад? не аз намемонад. мемонад? албатта. сахтгир хеле нестанд? не нафари фарҳангӣ ҳастанд. ба қавли ҳамкасби худам ҳамқалби худам ва ҷурам аст рафиқем ва ҳама чӣ барои ман аст. ҳама чӣ ва ягон чизро барои ман не нагуфтааст ва албатта барои ин гуна барномаҳову монеа нестанд. рӯбарӯ бо мардум ҳеҷ вақт ягон чизро барои ман яъне ки қатъ накарданд ва ягон монеа эҷод намекунад барои барнома. бисёр хуб, ташаккури зиёд Матлуба бону. барномаи мо рӯбарӯ бо ситора ном дорад. дар ин ҷо суолҳо ниҳоят зиёд ҳастанд ва ман метавонам суолҳоро якта ба якта хонам ва агар кадом суоле ки шумо посух додан намехоҳед, шумо ҳақ доред бо оташфишонак онро оташ занед, хокистар созед. агар суолҳо писандили шумо бошанд, метавонед дар назари тамошобин онро кушоду равшан шарҳ диҳед. розӣ ҳастед? албатта ва хуб ман мебинам ки дар ҳар барнома худи меҳмон аз ин саволҳо истифода мебарад, яъне ки худаш мехонад ва худаш оташ мезанад. ман ёрдам ҳам мекунам.
Ёрдам мекунам. ёрдам ман гуфтанӣ будам ки ман ин имтиёзро имрӯз ба шумо додам, чунки ҳама медонад ки ман ҳуруфи кириллиро хонда наметавонам ва аз ҳамин хотир ин имкониятро шумо яъне ки ин имтиёзро ман ба шумо додам. Шумо ҳамчун ёрдамчии меҳмон дар барномаи рӯбарӯ бо Ситора метавонед. Чӣ қадр ман хушбахтам. Пеш аз матлуба бону саронандҳое ки меҳмон мешуданд мегуфтанд ки не мо аввал суолро аз назари худ мегузаронем. Ва имрӯз Рустам яке аз шахсони хушбахт аст ки суолҳоро чӣ мусбӣ бошад, чӣ манфӣ бошад, ҳар яктаашро дар назари шумо тамошобин ба қавли открито гап мезанам. Албатта ман бовар надорам ки дар ин суолҳо навишта шуда бошанд ки шумо аз ин минбари барномаи рӯбарӯ бо Ситора ягон нафарро дашно мекунед. Ман фикр намекунам ин гуна савол бошад. Ҳар саволе бошад ман ҳатман ҷавоб посух мегӯед. албатта. Меравем. Интихоби якум лифофаро ман гирифтам ва дар инҷо навишта шудааст. Дар инҷо як мухлиси шумо навиштааст ки дар тӯи матлуба бону ҳангоми суруд хондани худи матлуба Фарзонаи Хуршед гирья кард. Ба фикри шумо ашки Фарзона ба хотири шикасти бахти худ буд ё пайванди ишқи шумо ӯро гирён дуровард? бовар кунед ман фикр мекунам ки Фарзона бисёр духтари ҳассос ва меҳрубон ҳаст. Ман ба Фарзона занг назадам ки ба тӯи ман биё. Ман фақат даъватномаашро яъне ки онлайн даъват кардам Фарзонаро ва даъватномаашро расм гирифтаму дар саҳифааш дар Инстаграм фиристодам ва бовар кунед Фарзона маро дар ҳайрат овард ва як даъват ман бисёриҳоро даъват карда будам, лекин шояд ин даъватро сарфи назар кардам ба бисёриҳо даъватнома фиристода будам дар шакли ба қавли онлайн ва ман бовар кунед Фарзона маро ба ҳайрат овард ва ман чӣ гуфтанем, Фарзона бисёр духтари ҳассос ва меҳрубон ҳаст ва дар шодии ман шарик буд. Ин ашки шодӣ буд ашкҳои Фарзона. Ин гиряҳои шодӣ буд ки як нафар дӯсти худро, дӯсти наздики худро, як нафаре ки мо чӣ қадр хонаводагӣ интизори Фарзона будем, ин даъватро ҳамроҳи апаи азизи мо Сурайбону Қосимова ин даъватро бовар кунед, апаи Сурайбо ба тӯи ҳар кас намеравад ва ҳамчунин Фарзона низ. Ва ин ашки Фарзона ашки шодӣ буд ки дар шоди шарики рӯзи хушҳолии ман буд. Яъне боварӣ надоштед ки Фарзона меояд? Не, бовар доштам, чунки ваъда дода буд ки ман мебиём. Чун шумо ва Сурайё Қосимова дар як вақт, яъне дар як ҳафта арӯз шуден, Сурайё бар замми арӯси нав будану арӯси ба қавлетаги чодар будан вақтро дариғ надошта ба тӯи шумо омад, ҳамин тавр? Бале, ва апаи Сурайё бисёр зани ҳалиму меҳрубону хоксор ҳастанд. Ман медонам ва мешиносам бисёр нафароне ки шинохта нестанд аз гурӯҳи сарояндаҳо ва ба хотире ки як номе аз тарафи омадани апаи Сурайё соҳиб шаванд, бовар кунед ман мебинам ки даъвати бисёр нафаронро қабул мекунад, ба барномаҳои консертишон меравад. Ман дар чандин барномаҳои радиоиву телевизионӣ дида будам ки апаи Сурайё ва ҳамчунин дар бисёр маъракаҳо вомехӯрдем ва апаи Сурайё гуфтанд ки ту медонӣ духтарҷон ки ман мухлиси туем. Ман гуфтам ки мо хонаводагӣ мухлиси шумоем ва ман ин меҳру муҳаббатро қадр мекунам ва аз ин минбари баланд ба хуб апаи Сурайё, ба Фарзонаҷон, ба Моҳираҷон ва ба тамоми онҳое ки дар тӯи ман буданд, омаданд шоди шарики лаҳзаҳои хушҳолии ман буданд, ман ташаккур мегӯям аз минбари барномаи рӯбарӯ бо Ситора. Беҳтарин. Интихоб мекунем аз қуттиҳое ки дар ин ҷо ҳастанд. суолҳо низ навишта шудаанд. биёед якҷоя мехонем. хостгорони шумо аз мӯи саратон зиёд буданд. чаро махсус умедро интихоб намудед? рости вақте мегӯян умед, ин барои ман як номи гӯё ки бегуна ҳаст ва ман ва ҳамсарам ҳамдигарро Ҳабиб садо мекунем. Ӯ маро Ҳабиб садо мекунад ва ман ӯро. яъне ки Ҳабиб ҳамчун номи мардона не, маънии аслии Ҳабиб дӯст, аз ҳама наздик, аз ҳама азиз, аз ҳама дӯст дошта. мо аз давраи бачагӣ ба ҳамдигар ошиқ будем ва хуб хеле солёни сол интизор шудем. Дар як синф мехондем, ҳамсинфам ҳаст ва дар як оила ба қавле ба дунё омадем, дар як авлод ва ҳамкор будем, ҳамкасб будем ва ин ишқи давраи кӯдакиву наврасӣ моро то ба
майдони то ба майдони пурпечитоби зиндагӣ то ба издивоҷ овард ва охирон пайвандро мо нагузастем ва баръакс мустаҳкам кардем. ана ҳамин рамзе ки шумо гуфтед, яъне ба қавли код Ҳабиб аз ҷониби кӣ пешниҳод буд? аз ҷониби Ҳабиб аз ҷониби ҳардумон. Ва як рӯз шӯхиомез гуфтем ки мо ба пои ҳам пир мешавем ва дар давраи пирӣ ҳам ҳатто дар барои ҳамдигар мемонем, барои ҳамдигар орзуҳои хуб кардем. Ва ӯ гуфт ки биё ман туро, яъне ки ҳамон пиру кампирҳое ки то охири умр бо ҳам буданд, гуфт биё ман туро биби фалонӣ садо мекунам, ту маро бобои фалонӣ. Ва не ва чандин нафарро гуфтем. Баъд гуфт ки биё ту маро Ҳабиб гӯ, ман туро Ҳабиба. Ман гуфтам ки не, биё мо барои ҳамдигар Ҳабиб бошем. Ва ҳамин Ҳабиб то ҳанӯз Ҳабиб ҳастем. Дар телефонҳоямон ҳам номамон Ҳабиб ҳаст ва ҳабиби қалбҳои ҳамдигарем. Ва аз бинандаи барномаи Рӯбарӯ бо Ситора як ҳафт дуо интизорем ки худованд ин пайванд то охир бошад ва мо низ ин дар давраи пирӣ ҳам аз Худованд пирҳабибҳои ҳамдигар бошем. ташаккури зиёд. интихоб мекунем аз суолҳое ки дар лифофа навишта шудаанд. шумо розиед ки ҳамаи суолҳоро ман бо садои баланд қироат кунам? ба фикри шумо дар дохили қуттӣ чанд миқдор маблағ аст? Маблағ? албатта. Дар барномаи шумо маблағ аст? Албатта. Мефаҳмидам аз даъвати аввал меомадам. мо бовар кунед дар ҳамаи барномаҳоямон маблағ мегузорем ва нафароне ки дар ҳақиқат ҷавоби дуруст медиҳанд, он маблағро ба киссаашон мегиранду мераванд. Ва ҳамин тавр мо чандин барномаҳо, ба як 4 барнома хато накунам, нафароне ки иштирок доштанд ҳунарманду бурд карданд ва мо бухтем. Ин дафъа мебинем ки матлуба мебарад ё бой медиҳад. дар ин ҷо шартҳо чунина. ба фикри шумо дар дохили қуттӣ чанд миқдор маблағ аст? агар тахминатон дуруст барояд, маблағи даруни қуттӣ аз они шумост. агар не, пас шумо ҳамон маблағро пардохт мекунед. Яхак ман пардохт намекунам аниқо. мебахшед. агар бой ҳам диҳед, мо аз шумо маблағ намегирем. На шумо бой диҳеду, на ман. Намедонам росте. ҳо мақсад меписанҷем. тани дар воқеъ матлуба медонад ё ки не. дар ин ҷо вариантҳо ҳастанд. 200 сомон, 120 сомон, 300 сомон. кадоме аз ин рақамҳо дар ин қуттии сеҳнок ҷойгиранд? агар 300 мебуд, зур ба қавли хуб мебуд. варианти шумо 200, 120, 300 кадомаш? шояд 120 бошад. варианти дурустро гӯед. унҷо маблағ зиёд аст. Ростига ман намедонам. тахмин? хамам 120 сомонаша мегирам, дигаша шумо дамедиҳам. ҷавоби матлубабони 120 сомон, вале дар ин ҷо 200 сомонӣ маблағ аст. шумо бой додед ва мо аз шумо наметавонем ин маблағро гирем. ба ҳар ҳол шумо шарти бозиро, яъне ки бой додед. биёед суоли дигарро интихоб мекунем. дар ин ҷо суолҳо хело ҳам зиёд ҳастанд ва мухлисони матлуба низ зиёд ҳастанд. хушдоман доред? албатта, амаам ҳаст хушдоманам. оҳо. апаи падарам. агар аз ҷониби хушдомани шумо пешниҳод шавад ки саҳнаро тарк куну келини хонашини хонадони мо шав, саҳна ва ё оиларо интихоб мекунед, кадомаш? аввал ин ки ин пешниҳод аз ҷониби хушдоманам ба ман нашудааст, чунки ҳам Ҳабиб ва ҳам яке аз хоҳарҳои бузурги Ҳабиб, яъне ин духтари амаам апаи Ҷамила ҳам санъаткор ҳастанд ва мо оилаи ҳунарманд ҳастем, санъаткору санъатдӯст. ва ҳар вақт ки модар шавҳарам моро мебинад ва фақат як дуо мекунад, ҳамеша дуо медиҳад ки ҳамеша паҳлӯи ҳам бошед, лекин ӯ бисёр орзу дорад ки моро дар саҳнаҳои калон паҳлӯи ҳам бибинад ва ҳеҷ вақт ин пешниҳодро накардааст. ва модар шавҳарам барои ман ҳаққи модарӣ дорад ва хуб агар ин пешниҳодро ё Ҳабиб ё модараш ё хонаводааш кунанд, албатта ман розӣ ҳастам, лекин бовар надорам охи, чунки ҳамаи мо санъатро дӯст медорем. падар, модарам, ман як авлоди санъаткор ва санъатдӯстем. рост аст ки Матлуба Раҳимова бо шавҳараш зиндагӣ намекунад? Не, ин рост нест. мо ҳамҷоя зиндагӣ мекунем ва ман дар боло низ ба саволи шумо ҷавоб додам ва мо қабл аз издивоҷ ба ҳамдигар ваъдаи якумрӣ додаем
ва ман бовар дорам ки ягон тӯфон, ягон шамолак, ягон насимак наметавонад моро аз ҳам ҷудо кунад, то агар худо нахоҳад. шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед? дар хонаи худи шумост ё ки хонаи домод? Дар Душанбе. албатта дар хонаи шумост. Бале. ташаккури зиёд матлуба боно. хаб биёед суоли дигарро мегирем. то оне ки дар барномаи ногуфтаҳои Орзу Исоев ширкат накардед, нагуфтед. дар бораи ӯ тамоман мухлисонатон чизе намедонистанд. ҳатто гумон мекарданд ки ӯ марди калонсол ҳасту матлуба нишон додан нахост, ё ки марди сарватманд ҳасту аз симояш аз нишон додани симояш худдорӣ кард. дар ин ҷо чӣ сир буд ки то имрӯз матлуба пинҳон дошт? Не, то имрӯзам набуд. яъне сари вақт иқрор нашуд. ягон гуна пинҳонкорию ягон чиз масалан набуд ва ростӣ онҳое ки шояд ин саволро аз ман пурсиданд, шояд як нафарои хасакию кӯчагӣ буданд ки аз ман чизе масалан дар бораи шахсияти шавҳарам. Оилаш масалан барои шахс хеле муқаддас аст. Ин зиндагии шахсии ман аст. Ман агар намехостам, ҳуқуқ доштам ки намехоҳам ҷавоб намедиҳам. Лекин хуб ҳар чиз масалан вақт дорад ва бояд масалан имрӯзҳо мебинем ки ҳар шахс худашро бо ҳар роҳ масалан ба қавле реклама мекунад ва ман рости гап хостам ки бинанда каме интизор шавад ки кӣ ҳаст, кӣ бошад. шумо ҳам донед. матлуба боно, барои машҳур шудан, барои сароянда чӣ корҳо бояд лозим шавад? Машҳур будан кори мушкил нест. Чӣ хел? Кори мушкил нест машҳур будан. шумо метавонед оли агар ман сароянда шавам, чӣ кор кунам ки дар як ҳафта ман аллакай миёни мардум шинохта гардам? шумо бе сарояндагӣ ҳам метавонед, агар хоҳед як нафар одами фақат шинохтаву машҳур шавед. шумо бинед имрӯзҳо нафароне ҳастанд ки унҳо арзиши ягон шинохта будану машҳур шудана надоранд ва бо якеш агар ба иззати нафсашонам расам, чанд рӯз пеш мо дар шаҳри Кӯлоб вохӯрдем, ман номашонро намегӯям, ҳамон нафар машҳур аст ростӣ ба гуфти худаш, ба қавли худаш. Лекин ман ин машҳуриро ман эътироф намекунам ва ман мехоҳам одам шахс баробари машҳур будан маҳбуб ҳам бошад, азиз бошад, дӯстдошта бошад барои мардум. Ва машҳур будан кори мушкил нест. шумо метавонед барои калони мошингард мебаред ва мегӯяд ки мана нақапед, ман худама таги мошин мепартаем. ҳозир чӣ бисёр телефонҳо бисёр. Як кас мегирад сурати шумо дар навори шумо дар фейсбуку инстаграмҳо мепартояд, шумо мешед машҳур. Рустамро ҳама мешиносад. Дина ҳама одаме набуд ки ана ин бача ҳамон бачае ҳаст ки Дина гуфт ки худ ман датаи мошин мепартом. Машҳур будан уқадар мушкил нест. Шахс бояд маҳбуб бошад, азизи дилҳо бошад. дар ин ҷо як суоли аҷоиб омадааст. шумо то синфи панҷум дар мактаб таҳсил кардаедам? Рост аст? Албатта. аммо суханронии шумо назар ба дигар сарояндаҳо дар мактабу донишгоҳҳо ки таҳсил кардаанд чандин маротиба беҳтар аст. росташро гӯед. ҳар рӯз чанд саҳифа китоб мехондед ва ё ин ки мехонед? ҳаминро ба тамошобин шарҳ медодед ки ин малакаву донишу суханронии матлуба аз куҷо пайдо шуд? ман ҳоло ҳам китоб мехонам ростӣ. ман китобҳои гӯёӣ бисёр мехонам, баъд аз интернет китобҳо пайдо мекунам. ва қабл аз ин ки китобҳо гӯёӣ шуда буданд ва ман падарамро маҷбур мекардам барои ман китоб хондан. Ман фарзанди радио ҳастам, радио бисёр мешунидам, телевизион мешунидам, мардум телевизионро тамошо кунанд, ман мешунавам. Ва хуб ин бисёр аз фикр мекунам ки аз хондан мешавад. Хондан то хондан дорад. Одам вақте мехонад бояд амон хондагиша ҳифз кунад ва ман фикр мекунам ки шояд ҳама ҳамин аст. хуб китоб хондан ва заҳматҳои падарам аст ки аз давраи кӯдакӣ то оне ки ман ба Душанбе омадам ҳамеша барои ман китоб мехонад ва худам ҳам бо ҳуруфи брайл яъне ки китобҳои бадеӣ бештар мехондам ва ман аз асарҳои бадеӣ бештар хушам меояд, асарҳои насрӣ албатта. дуруст аст. мегӯянд ки матлуба дар рӯзи тӯяш бо маблағи калон тамоми сарояндаҳоро ба тӯяш даъват карда буд. ин овозаҳо то куҷо асос дорад? ин овоза аст, мегӯянд аст.
ҳақиқат надорад. яъне ҳама он нафарони чеҳравое ки ба тӯи шумо рафтанд албатта бо даъвати шумо буданд. бузургии ҳунар моро то куҷоҳо набурд. чаро дигаронро то хонаи мо набарад? ва аз ин гӯшаи Тоҷикистон то ба хуб Ванҷу Дарвозу хуб ин тарафаш то Суғду ноҳияи тобаи марказу ҳама ҷоро дидем ва бузургии ҳунар шахсро ба ҳар ҷо мебарад ва нону намак хӯрда бо мардум мешавад. ва ман барои нафаре дар тӯям аз зумраи сарояндаҳо маблағ надодам ва баръакс онҳо барои ман ҳадияҳои тӯёна бурданд ва чӣ бигӯям, ин фақат овоза аст, мегӯянд. шумо дар бораи сафарҳоятон ба тамоми минтақаи Тоҷикистон гуфтед. ман шунида будам ки ба ҳамин маъно як суруд ҳам эҷод карда будед. метавонед каме замзама кунед? дарвозу қабодиён зарафшону ҳисоре ҷон зеби чамани нораку ёвон сабзае раштон ҳама сабз суғду хатлон ҳама сабзе ҷон зад хаймаи сабз дар бадахшон сабзе. аҳсан, дар воқеъ матлубахон тавонистанд ки аз ҳама тамошоҳое ки ба минтақаҳои Тоҷикистон рафта буданд онро ба як албатта аҳсан мегӯем ба матлуба ва аҳсан мегӯем ба хайрандеш ки тавонист диди матлубаро дар мисраҳои шеърияш ҷой диҳад. боз дархост омадааст суруди ёд мекуниро барои мо мардуми ғариб замзама мекардед, хурсанд мешудем. як гурӯҳ муҳоҷирон. ман хуб аз ин минбар барои ҳамаи муҳоҷироне ки берун аз Тоҷикистон дар ҳар гӯшаи дунё ҳастанд ва умуман муҳоҷирон ва хуб нафароне ки дар тамоми дунё моро мешунаванд, муҳоҷир ҳам набошанд, ҳамзабонони мояне ки форсзабонони рӯи дунё моро мешунаванд, барои онҳо бо ин тарона паёми сабз мефиристам дар ин фасли баҳор. мешунавем. ای آن که گاه گاه ز من یاد میکنی پیوسته شاد زی که دل شاد میکنی گفتی برو ولیکن نگفتی کجا روم این مرغ پر شکسته که آزاد میکنی گفتی برو ولیکن نگفتی کجا روم این مرغ پر شکسته که آزاد میکنی. аҳсан, беҳтарин суруд буд ва суолҳо кам монда истоданд ва матлубахон беҳтарин посухҳоро ибрози андеша намуданд. дасти маро бигир. биё ду каса месароем. як мисраашро ман мехонам, як мисраашро шумо. кадом дасти маро бигир? як суруд ҳаст, дасти маро бигир ба манзилат бубар. бале, ин шумо омодаед? бале. неки овози ман каме гӯшхарош аст ва аз тамошобин хоҳиш мекунам ки ба ҳоли ман наханданд. якум мисра аз шумо аз ман. دستی مرا بگیر تا منزلت ببر دستی مرا بگیر تا برنامت ببر این جانی خسته رو تنها نمان دیگر. این جانی خسته رو تنها نمان دیگر. ман фикр мекунам ки аз ман ягон вақт сароянда намебарояд ва нахоҳад баромад. мебарояд? не, намебарояд, барое ки ман чандин бор худамро санҷидам ки сароянда мешавам, вале ҳамин овозам ки бисёр гӯшхарош аст натавонист маро ба ҳамин муваффақ гардонад. дар иловаи ин суруд матлубахон аз се жанр, яке шашмақом, дигаре фалак ва саввумин эстрада суруд замзама намоед. аввал мешунавем шашмақом. به تو تنهایی کشیدم دردی من بالا گیری به تو تنهایی کشیدم
درد من بالا گیری دید رنگی من طبیب در بری من جا گرفت دوست یارم یاری به پروای من است من خبرداری نکرد یاری به پروای من است من خبرداری نکرد گرچه دودی آهی آتش باری من دنیا گرفت دوست یارم گرچه دودی آهی آتش باری من دنیا گرفت دوست یارم. احسن. میشنویم فلک در ژانری فلک مطلوبه خون. من یک سرود رو از سرودهای استادم ناصر جان سفر بسیار دوست می‌دارم اگر اجازت حتما اجازت است. مرحمت. بالین سرم سنگ تو را میمانم جان من خاکی تو را به دیده ها میمالم ای کشور عشق تاجیکستانی عزیزه با نام تو من در همه جا میبالم با نام تو من در همه جا میبالم بهترین بود و شرط سوم این با ژانر استراد سرودسرایی مطلوبه خون است. خیر سرودهای استرادی بسیار هستند همین یاد میکنی ترانه استرادی بود ما میخوایم یکی از بهترینش رو خونید که مرقصیم در هوای این سرودهای شما. مالش ببین تو صدای دل من نشنیدی تو به حال دل من خندیدی تو صدای دل من نشنیدی تو به حال دل من خندیدی آه تو را آهی دل من میگیرد تو را آهی دل من میگیرد تو به حال دل من خندیدی تو صدای دل من نشنیدی تو صدای دل من نشنیدی تو دعای دل من فهمیدی. یک جهان تشکر. مطلوبه بانو در حقیقت هنرمندی اصیل میتواند در کدام ژانری نباشد سرود بسراید و اپرا میخونیم. مطلوبه بانو در همین شرطی سوالهای ما توانستند که از عهده این شرط برآیند و تماشابین را قائل سازند. انتخابی سوالهای آخر مانده است و بیایید باز یک جویا اون رو میخونیم و ما خوشبختیم که مطلوبه بانو یگان سوالی ما رو آتش نمیزنند به قوله. در یکی از برنامه‌ها در صحبت با ژورنالیست گفتید که خود رو دردی خانواده می‌حسابم. منظورتون از این سخن‌ها چی بود؟ میحسابیدم. بله. من فکر میکردم که من شاید درد خانواده باشم و وقتی با چنین نقص به دنیا آمدم لیکن در این سین و سال هستم یعنی که در به قول پیشه صنعت و هنری آوازخوانی رو انتخاب کردم. وقتی در کوچه و بازارها هر جا که با پدرم هستم من بیشتر با پدرم دوست می‌دارم سفر کردن رو چون پدرم خیلی یک نمیدونم خیلی ایدئالی من در زندگی هست و باور کنید بسیار دوست می‌دارم با پدرم سفر کردن رو یا که یک خرید رفتم به یگانجا وقتی می‌بینم که مردم با هوس یعنی که حس می‌کنم مردم با هوس برای من به من نگاه می‌کنن و به قول کتفانی یعنی که برداشته و سیمای شادی پدرم رو وقتی احساس میکنم فکر میکنم که من برعکس درد خانواده نه و فخر خانواده هم هستم. بله تشکر زیاد و این سوال آخرین است که مطلوبه بانو ما میخونیم و پاسخ شما رو میشنویم. سلسله که در حیاتی مطلوبه بانو رخ داده بود اون رو به تماشابین رو به رو نقل کنید. خب این گونه حادثه ها زیاد با من می شود و خب این یک حادثهش در
توی این بود که یکم حادثه که حادثه جالب هست و حادثه های ناخوش هم هست. یکی از حادثه ها این بود که حادثه خب نه اونقدر یعنی که جالب هم نه و حادثه سخت ناخوش نه. من نزدیک خانه تویدار میرسیم، منم و خواهرم باز دو رفیق دیگرمون. وقتی نزدیک خانه تویدار میرسیم ما به قول کمی از توی دیر میکنیم با عیبی رفیقانم البته در ناحیه سروند و تا خانه تویدار 100 متر نمونده است و در سراها یک ماشین میاد و ماشین ما رو میزند و خوب دستی من از همین جاش یعنی ضربی بعد از اینجا ضرب از این و از اینجا و از اینجاش سر بیفت و همین دستم به قول شما حافظه همون توی خونه بله دستم هم خیلی در بغلم کوشش میکنم که یعنی که توانستم که توی رو روم و گذرانم. این حادثه هر گونه در توی ها با سندکاران حادثه ها می شود و حادثه دیگر که با بسیار هنرمندان شاید رخ داده است. من در یک منطقه بودم و یک مردی مست، یک جوانی سرخوش آمده است و در دستش یک قوطی به قول آبجو هست و آمده است میگه که من نمیدونم تو نمیالی مده بعدی خطوبه و خوجه و نمی چواندازم میگوی. من گفتم که برادر من خیلی سرودو را نمیخونم. ای گوش که امالی میدونی چی کارت میکنیم بچه های نمی کوچه جرا میدونی کوچه چی میگن کلبرا میگن. بعد گفتم که امین به قول خواستم که خراب زنم در کوچه کلبرا ما هم در ناحیه یوان در محله کلبرا تولد شدگیم. هر یک کلبرا بریدیم که منم شوخ کردم بعد به قول ازمگی بسیار کرد و وقتی من میکروفون بسیار در وقتی خوندن من سرود میخونم و من غم داده است. مردم همه خوشش در رقص و بازی و کسی از من که خبر ندارد مردمی صحنه فقط دورتر از صحنه ما رو میبینن همون تماشابینو که در توی اومدن و ای گوشکو من کار ندارم نمی بخلاش که خطی از در سرد میزنم ای اوفیزه گوشکو هم خیلی گفته میگه و من همین میکروفون وقتی موسیقی سرود شد من میکروفون رو برداشتم گفتم که توصیه حساب میکنم از همینجا توصیه حساب میکنم سه گفتم همینجا هستی اگر نیستی خوب اگر هستی میکروفون رو زیده همین سرت میزنم کلبر. وقتی توصیه حساب کردم همین دست من رو برداشتم که جوانو یکی دیدن که ما به قبل جنگ و جنجال داریم. بعد نمیدونم وقتی پرسیدم که این به تویدار چی میشه گفت که کدام خشی همسایه تویدار است و این در یک حالت و یک حالت دیگر یک مخلص هم در طرف خونه یک کچینوریم در شهر دوشنبه و مادرم نه به خونه یعنی که اومده بود مهمونی و من گفتم که اوچه جان نیم ساعت میرم برمیگردم. یک رفیقم خواهش کرده است که بیایم و وقتی میرم به توی در دستی امون صاحبی توی یک عطر مردانه هست. امی عطر بار خودش من خیلی میزند و میارد امی طور سری من عطر مردانه میریزه و خیلی میزنن من میخوام تو بوی مکنی گفتم که اکا جان اخی به قول امی عطر خیلی مده زدن این عطر زنانه عطر پرشه و عطر مردانه نی توی گذشت همون مرد تا همی خواندنی من همون عطر در لباسای من ریخت به قوله و وقتی از توی به خانه آمدم بچه‌م گفت ای کجا اومده سی بوی مردکا داری با همین چیز در خاطره شما نقش بله و خیلی از این گونه حالت ها زیاد است که من تو در شاید درگم برنامه نگفته باشم مخصوصا همین واقع همین عطر رو و آچه فقط که میبیند میگفتم توی میرم میگفت که با توی میرای با بوی مردکا میکنی و من گفتم که باور کنه وقتی همون بالا پوشی که دکتر پوشیده بودم وقتی زمستان بود وقتی رفتم اومدم چند بار در ماشین جمعشوی برشتم بوی عطر همون مخلص هم نرفت روست دیگر عطر مردانه بهترین بود. این همه بود سوال درخواستایی که شما تماشابینان عزیز با برنامه روبرو ارسال نمودید و ما در نظری در پیش شما
тавонистем ба матлуба бону пешниҳод созем ва посухҳои аҷоибу ғароиб буд ки матлубахон ба шумо доданд. барномаи рӯбарӯ бо иштироки матлуба раҳимова, таманнути охирро мешунавем. ман бори дигар аз ин минбар ба ҳамаи бинандаҳои ин барнома арзи сипос мекунам ки ба қавли ҳамин ҳоло тоқат карданд ва моро гӯш карданд. ман хоҳиш мекунам ки дар зери барнома комментҳои ноҷо нанависед, чунки рости гап ман як барномаам буд ки дусе комменти кадом бекоре шояд кадом бехабаре як комментҳои ноҷо навишт ва ман як ҳафта аз гиряи бисёр бемор шудам, рости гап бистарӣ шудам ва ман мехоҳам ки ба ҷои ин ки хуб комментҳои ноҷо менависанд, дар зери барнома комментҳои хуб нависанд ва сухани хуб ҳунармандро яъне ки ба қавле мепарварад ва хотирашро шод мекунад ва мо метавонем ки барои ояндаҳо ё барои баъдҳо бо хотири волида бо як энержии мусбат ба пеш равем. ташаккури зиёд матлуба бону ки даъвати моро пазируфтед ва меҳмони барномаи мо шудед. мо бисёр хурсандем. матлуба бону бо ҳозирҷавобӣ ва бо суханҳои хуши худ тавонистанд боз ҳам барномаи моро ҷолибтар созанд. бо барномаи рӯбарӯ бо ситора бошед. барномаҳои мо дар навбат ҳастанд.